Ассалому алейкум ба ҳама бинандагони канали Абдуллотиҷӣ, ҳама нафарҳое ки канали моро ҳама вақт дастгирӣ мекунед, комментариҳои хуб менависед ва бовар карда билет мехарен. Ай ҳаматон миннатдорум барои ҳамаш. Имрӯз аэропорт вонук оварда будем, хостем як видео барои шуморам кунем, ай вазъияташ шуморо хабардор кунем. Пешай видеоро сар кардан агар як дақиқа стоп кунен, подписаться ва лайка биҷиқен, ин мудда дастгирӣ беҳтарин мешава. Ва барои нарх навои билет ҳар рӯз аз соати 8 саҳар то 11 шава метавонед ки номерҳое ки мемонум телефон кунед ки бародаром дар WhatsApp як бародарам дар номером як бародари дигарим ҷавоб метиҳад ва иншааллоҳ метавонед ки билетотонро ай ки ҷой ба ки ҷой боша бигирен, ё ки барои бедокументҳо аэропорт вонук ва даромадан дамадед ва даромадан шинос дорем ки бидурорам, барои борроӣ кардан, барои возвращение, барои пересечение граница, барои ҳамаш хай метавонед пирсед. Иншааллоҳ ҳаракат мекунем то ҷое метавонистагимон ёрдам кунем ва агар саволам дошта боша метавонед ки пирсен. Ва аэропорт вонук овара ай масъалаи проверкаш мегум ки имрӯз рости ай саҳари на то бегаҳа соат 11 шид проверка вообще набуд, вале ҳолатҳое мешавад ки баъзе одамҳоро мепирсанд. Дар чанд видеом ҳам гуфта будем ки нафарҳое ки документҳошон безебай дар WhatsApp метавонед ки номерои бародармо пирсен медурора, ё ки лучше айдим этаж набурем, барои ки айдим этаж зона вилетай, яъне ҷои парвоз дар даромадгоҳи ҳанҷа нест, яъне ай поён зона прилётай, ай якум будроен дуюм буроен, ин хубтар меғалта. Ва баъдан чӣ гуфтанем ки ай Тоҷикистон омадан нархи навои билет ҳозир арзонтарай, чӣ хеле ки як бора рӯсо ай тараф бисёр рафтан билет қимат шид, ай тарафа мақсад ки яке вазъият тишина шава бо обратно биёян, як бора бо билет қимат мешава. Мақсад чие ки ай Тоҷикистон омадан кадоме омаданӣ боша билетша барвақттар бихара хубтарай, барое ки ҳозир арзон беҳад арзонае ки то 12,000 14,000 гирифтестиян. Ва баъдан як бародар дар комментария нависта буд ки ай аэропорт вонукова меган рейс ютер парвоз накардестай. Ростай не бародаро, ҳамаи рейсҳо вақти соаташ қати парвоз кардестай, ҳами бегаҳ хидаш соати 10:15 мегем ютер парвоз кард беташвиш. ва ҳамиқа видео, ҳамиқа маълумот, ягон савол, ягон чи дига боша метавонед ки дар комментария ки дар WhatsApp пурсен. Боқи паноҳи Аллоҳ. Иншааллоҳ ҳаракат мекунем ки видеои нав, маълумотҳои нав шумода расонем. Худтона эҳтиёт кунед. Боше.